Салом ҳамсалони азиз, номи ман Амриддин аст. Ин лаҳза ман барои шумо оид ба узвҳои нафаскашӣ каме маълумот дода якчанд маслиҳат ҳам медиҳам. Дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед, хеле ҷолиб аст. Ҳамаи мо медонем, ки бе ҳаво нафас гирифта наметавонем. Агар ҳаво набошад, мо нафас гир мешавем. маҳз бо ёрии оксиген ҳуҷайраҳои мо қувват гирифта ба кор медароянд. мо оксигенро фурӯ мебарем ва гази карбонро хориҷ мекунем. Бе оксиген яъне ҳаво майнаи сар кор намекунад, мушакҳои баданамон ҳаракат намекунанд ва инчунин хӯроки мехӯрдаамон ҳазм намешавад. Нафаскашӣ танҳо бо системаи роҳҳои нафас фаъол мебошад. Бинобар ин тез берун баромада ҳавои тоза гиред. Ин барои саломатӣ хуб аст. Дӯстони азиз, оё медонед ба системаи роҳҳои нафас чиҳо дохил мешавад? Хуб, ман ба шумо мегӯям. Ба системаи нафаскашӣ ковокӣ, бинӣ, гӯлӯ, ҳалқ, нои нафас, бронхҳо, бронхиолаҳо, алвеолаҳо ва шуш дохил мешавад. Ҳамагон медонем, ки мо аввал бо биниамон нафас мекашем. Ҳамин тавр не, аммо намедонем, ки ҳаво ба организми мо чӣ хел фурӯ меравад. Ҳавои нафаскашидамон аз ковоки бинӣ гузашта ба гӯлӯю ҳалқ, баъдан ба нои нафасу бронхҳо рафта то ба шуш мерасад. Асосан барои нафасгирии организм нақши муҳимро шуш мебозад. Аз нафаси кашидаи мо шуш кислород мегирад ва онро зуд ба хун равона месозад. Бо ёрии роҳҳои хунгард оксиген ба ҳама органҳои баданамон паҳн мегардад. Ана ҳамин тавр ҳамаи органҳои одамизод ба кор медароянд. Дӯстон, ҳушдор бошед, аз ҳама ҷои нозуки организми одам ин шуш мебошад. Аз ин рӯ ҳамеша онро эҳтиёт кунед. Аз хӯрокҳои хунук даст кашед. Нӯшокиҳои хунукро ҳаргиз нанӯшед. Махсусан дар фасли сармо худро эҳтиёт кунед, ки шушатон шамол нахӯрад. Асосан барои бемор нашудани узвҳои нафас аввал бояд муқоимати бадан мустаҳкам бошад. Барои иммунитет паст нашудан бояд тез ҳавои тоза нафас кашем. ғизоҳои солим истеъмол кунед ва ҷойи манзили худро тозаву озода нигоҳ доред. хӯрокҳои гарму меваву сабзавотҳои тару тоза истеъмол кунед. ҳамеша саломату бардам бошед. дӯстони азиз, хайр.